Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали DOM TJ. Дар имрӯза навормон 16 та мошинҳои фурушӣ арзон мешаванд. Ҳам сечка, ҳам Vectra B, ҳам Astra F, Leganza ва чанд намуди дигари Mercedes ҳамаш дар имрӯза навормон мешаванд. Барои ин ҳатман навора то охира тамошо мекунем, лайка мемонем ва дар каналмон подписатсия мекунем. Агар шумо ягон мошин кофтеста бошен, дар комментария нависен чӣ хали мошин ва то чанд сомона шумо дар курай. Агар шумо худто мошини фурушӣ доштаги бошен, ба рақамҳои барои реклама буда танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурра роя кунед. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. дар комментария пештара видео сечка ва Opel Vectra арзон хоҳиш кардам бардоро. На марҳамат, дата сечка, дата Opel. Якум сечкаи фурушӣ соли бароришаш 1993 мебоша. Задний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвории бензин ва газ, коробка передач, механика. Дар ҳолати беҳтаринай, ҳамин як камбудӣ дорад ки ҳуҷҷатош буд шудаги аллакай, краскаш тозаак, газ евро 4 баллони нав. Мошин камразходи скрупак, мотори нав, объёмни задагиай соҳиби ҳамин мошин. Нархаш 36 000 сомонӣ бо савдоям мешавад. Кредит через банки Алиф мешавад 751 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 10800 сомонӣ. дуюм сечкаи фурушӣ аллакай камтар ёштаре, соли бароришаш 1995, 2 литр мотор, сӯзишворӣ фақат бензин, коробка передач автоматай. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Элеганс 4 электропакет, мотор объёмни 2 куба, 4 моҳ ҳуҷҷат дорад. нархи ҳамин мошин 44 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Кредит через банк 918 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 13200 сомонӣ. И кредити 4 сола мебошад ва ма умуман тавсия наметам ҳамаи кредити банка харидан, чунки қариб 30% ай боло шумо суми банка бояд тиен, яъне ки переплачивать мекунед. мошин хеле қимат мехалда. Opel Vectra B соли барориш 1997, 1.8 литр мотор, сӯзишвории бензин ва газ, коробка передач, механика. Ягон проблема надора, масъала қатъи ремонт алиш кардагиай. маълумоти иловагӣ бо телефон, рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экранай. нархи ҳамин мошин 25 000 сомонӣ, савдоам мешавад, алишиам мешавад. яъне ягон вариант доштаги бошед, марҳамат пешниҳод кунед. дуюм Vectra ишам соли бароришаш 1997, рангаш неки сирхай, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвории бензин ва газ, коробка передач, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатҳои солонаш ҳастай. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона ки дар рӯи экранай занг занед. нархи мошин 28 000 сомон бо савдоам мешавад. кредит агар гирем 4 сола 584 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 8400 сомонӣ. Volkswagen Golf соли барориш 2010, передний привод, кузов хэтчбек, 1.4 литр мотор, сӯзишворӣ фақат бензин, коробка передач, механика. мотор, коробка 100% соатборин кор мекунанд. нархи мошин 64 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. ва хотиррасон мекунем ки чӣ мошине ки дар ҳамин рӯза навор мо пешниҳод мекунем, ҳамашон дар шаҳри Душанбе қарор доранд. Nissan Zafira соли барориш 1997, передний привод, 2 литр мотор, сӯзишвории бензин ва газ, коробка передач, автоматай. нархаш 11 500 сомонӣ, савдоам мешавад фақат дар назди мошин. ҳуҷҷат надора, срочна фурухта мешавад, бо алишам мешавад.
Mercedes-Benz C-класс соли барориш 2001 ира плачущий зайчик меган, задний привод, мотор 2.0 литр, сужишвори бензин ва газ, коробка передач механика, мотор сечкая, документ то ноябри соли 2021. нархш 44500 сомонӣ бо савдоам мешавад, кредитам мешавад через банки алиф 929 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 13350 сомонӣ. Mercedes-Benz E-класс соли барориш 1992, задний привод, 2 литр мотор, сужисворӣ фақат дизел, коробка передач механика, моторш чортагая, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархаш 30,000 сомонӣ бо савдоам мешавад, 626 сомонӣ ҳар моҳа кредит бо пешпардохти 9000 сомонӣ. Opel Astra F соли барориш 1992, передний привод, 1.6 литр мотор, сужишворӣ бензин ва газ, коробка передач механика, нархаш 20,000 сомонӣ. боз якта дига Opel Astra F ишалакай 95 солай, передний привод, 1.6 литр мотор, пробегаш 280,000 километр, сужишворӣ бензин ва газ, коробка передач механика. рости гап пробегаш ба фикрам беҳад камай, мумкин скучониай ё ки соҳибаш хато навистагиай. дар ҳолати хуб қарор дорад, кузов задагӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ надорад. нархаш 33,000 сомонӣ бо савдоам мешавад, кредит агар гирем 689 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 9900 сомонӣ. Deo Nexi соли барориш 2006, 1.5 литр мотор, передний привод, 170,000 км пробег, сужишворӣ бензин ва газ, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, аккумулятори нав, 4 баллони нав, нархаш 22,000 сомонӣ бо савдоам мешавад, алишам мешавад ва хотиррасон мекунем ки абзори Deo Nexi дар каналмон ҳаста. канал агар бинен дар ҷои видеош абзори Deo Nexi мо дар оҷа мегӯем ки ҳамин мошина стояд ли дар 2021 харидан ё ки не. ҳатман дуроен тамошо кунед. Audi A4 соли барориш 1995, 1.6 литр мотор, сужишворӣ фақат бензин, коробка передач механика. дар ҳолати хуб қарор дорад. рақамҳои телефон дар рӯи экранай. нархаш 21,000 сомонӣ бо савдоам мешавад ва боз хотиррасон мекунем ки ин мошинам абзор ва тест-драйваш дар каналмон ҳаста. якум навори ҳамин каналмон тест-драйви ҳамин мошинай. ҳатман дуроен тамошо кунед, ба фикрам навори хуб кардагием. Deo Leganza соли барориш 1997, 1.8 литр мотор, передний привод, рангаш хеле золотистияй, сужишворӣ бензин ва газ, коробка передач механика. мошин 7 моҳа ҳуҷҷат дорам, аккумулятор нав, баллоно 90%, мошин соза ҳамин мегириву ҳай мекуниш, тамом. мотор 1.8 простой, нархаш 16,000 сомонӣ бо савдоам мешавад. арзонтарин мошини ҳамирӯза навормон Москвич 403 соли барориш 2003, мотор 1.3 литрай, задний привод, сужишворӣ фақат газ, коробка передач механика. срочни пул дар кора соҳиби ҳамин мошинда. нархаш 10,000 сомонӣ бо алишам мешава. ва як чиз мара камтар да ҳайрат мемона ки одам ки ми чизша срочна фурухтанияй бо мега ки обменам мешава.
ва фикрам одаме ки реально сум дар кореш срочно чизша мефруша ва ҳеҷ вақт наменависа ки обмен мешава ва ҳама вақт мега ки срочни налични ма чизма мефрушум. хай бо шумо фикротон дар комментария нависен, мебинем кани шумо чӣ фикр доред. Mercedes-Benz E-класс соли барориш 2007, 2.8 литр мотор, полный привод, 221 000 км пробег, сӯзишворӣ фақат бензин, коробка передач автомат, растаможка дора, E280 мебошад, 4матик, мошин full option side, яъне обогрев сидения, обогрев рул, люкам дора, документ тонировка то октябри соли 2021 савдо дар пеши мошин мешава. нархи ҳамин мошин 105 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Toyota Camry соли барориш 2008, мотор 2.4 литр, сӯзишворӣ фақат бензин, коробка передач автомат, растаможка дора, состояниш беҳтаринай, ҳуҷҷат тонировка 9 моҳ дора, задагӣ нест. одамои бисёр арзон мекардагӣ занг назанен. мега соҳиби ҳамин мошин нархаш 98 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. ин мошина мо абзорша дар каналмон дорем, ҳаваям бидроен тамошо кунед. ва ин буд охирон мошини фурушӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. то боздид дӯстони азиз, барори кор шумода.